Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Stroykay navi haram ай тарафи Сафо Марво вақте ки ба тарафи Сафо Марво мерай, ай тарафи Ғазза, кӯчаи Ғазза. Ин ҷара наврус кардаган. Машоаллоҳ. Ҳам барои намоз мешава. Ҳам ё тарафи қиблаи ишора мекунам. Ҳам рост қибла намоз мехонӣ. ҳам барои тозагӣ буд, ҳама тараф ҳада. Ҷа вақти борун мезана, ҳама лой мешитан. Акоз борун мезана, як бор ҳамун чиёш қатъиова мебароранд, халос дига заминаш тоза мешава. Офарини ё иқа миллион одам дар болои ҳамиҳо мерава, иқа мусор мекунанд, бо замина мешаканд, бо тоза мекунанд. Мардум ҳама мунтазири ифтор. Аллоҳ таъало ибодатҳои мо шуморо ба даргоҳаш қабул бигардонад. гуноҳҳои мо шуморо афв кунад. Аллоҳу акбар.